Ассалому алейкум духтараков, ҳама каса созаи хубин. Ҷои акай Расул омадагем 8 дарвоза 3 қатор. Анам хеле американка чидако шум бида духтара ҳам хушруча. Нархушун аксия қади чанд сомон шуда дидем? 50 сомон. 50 сомон духтара. Инстаграм доран, инстаграмшон мондагем, ватсапшон мондан. Метонен даромада заказ кунен духтара, доставка аст. Ана хеле футболко духтарако ҳастам хушруча пахтаги. Я 50 сомона? 50 сомон духтаро аксия қати. Сурғара фаҳмондам нашоти доставка метонен дар ватсапи рӯи экран буда нависен. Баъд духтарако дар ҷаҷаи прои 180 сомонар аксия сар додагиян аз фирмаи Мио духтарако 100 сомон шудаги ангоркои оригиналай духтарако. Ина турецки будай бо духтаро 100 сомон шудаги. Нархи наво бе ҳадди бад дастрас. Ай хотир Рамазана аҳамият натиен дар гап занимо. Ира бинен духтаро та хушруча силитрая. 160 сомон де 100 сомон шуде аксия кати. 4 та ранг доштай духтаро. бежеви, кремови, тёмни, яъне сиёҳ дорад духтарако. Хулоса 3-4 та ранг дорад. Нархушон 100 сомонӣ. Ирам 100 сомон е? Ина духтаракои хушрӯ туника ҳам бигем хато намекунем. 100 сомон шудаган. Ангоркаги. Салом харин соли дигар пушта метонем бори гуанжоай духтаро. Ирам 100 сомон е? Ина духтаракои хушрӯ ишам 100 сомон будай. Подписчикои азиз, жемпиракои билен ҳамқа хушрӯчаҳан. 200 сомон будай духтарако, 220 сомон ҳатто ҳозир аксия сар додагиян. 160 сомон шудаги 3-4 расветка дора. Ҳама расветкаҳош хушрӯи бадан духтарако ира билен. Аҷоибот фасон. Ина бо бофтагишам будай духтарако 160 сомони турецкиан качестваш бомба духтарако 7-8 ранг дора. Ҳама рангош хушрӯи. Ина саб сафед дора бо нихали ранги сабзи рӯшан дорад, зелёни рӯшан дорад, яъне нишон додем саб сафеда, баъд ин ранги кремови тёмни. 160 сомон аксия қатшдаги 8 дарвоза духтарако аз тарафи Тило бозор байни 8-9 ҳам гӯем хато намекунем ҷои акай Расул. Баъд иш чанд сомон? Ина ёш 4 расветка дошта духтарако. Нархаш 100 сомон шудаги. Бо ватсапшон нависен, адени сурат непартен духтаро. Подписчикои азиз, ани хеле туника бигем, кирта дар рӯзам бигем хато намекунем. ҳамқа хушрӯчан. Нархошон 250 сомон будай. ҳозир 175 сомон шудаги. 4 та ранг дорад. Стандарте, а? Стандарти ай 44 пуш то 50 пушакора мешавад духтарако. ҷои акай Расул даем байни 8-9 дарвоза 8-9 я байни 8-9 3 қатор духтарако. ина касе доставка мехоҳад, доставкаам доранд духтарако. байни намуд ва ёшам ҳаст туникои замочкдор. ё чанди? Ёрам 180. Поло меган чи меган я? Поло. 180 сомон? Замочкдор. ина барои модарои 250 сомон буд, 180 сомон шудаи духтарако ширтедам осонак замокдор. Не расветкош бе ҳад хушрӯ. Ани двойко чанд ян? На духтарако 160 сомон. Ека кожанкаи болош духтарако ва платья дора. Остин дароз платьяшам ба дига чи пушида метонед. 2 ранг доштай. ёш чи? 220 сомон. 220 сомон. 270 сомон буда, 220 сомон двойка духтаро. Моделш хермес. Хермеса чанди? 240 сомон. 240 сомон духтаро ёш будай. Ман база як донаш монда. Ҷади 180 сомон. 180 сомон баъзави платья духтаро бигем хато намекунем. бахом аллакай сезони ҳамин чизам ҳаст духтаро бисёр дошта. Двойка юбка кофташ қати шам 180 сомон. ани дутаги инаш чи се расветка дора. Я рангша нишон ченда? ё чанди? Поло юбка кофта ҳаст. Юбка кофта 190 сомон. 190 сомон се ранг дора духтарако. духтарако бисёриёте меган апа пиджак навор кунен. ина мувофиқи талаби шумо. размеро аз S сар мешавад то 1 XL гуфтен? То 1 XL духтарако. нархи чанд гуфтен аксия кади? 350 сомона пиджакоя духтарако 200 сомон кардаган. диден чи хушрӯ. 4-5 та айни рангош ҳаст духтарако. ина мудош чандия? 200 сомона. ина бинен духтаро чи хушрӯчаакан. ҳозир анами чизора бисёр пуштестан. сафед як дона будая. Ани киртои боло чандиян? Ай ҷето. Башко двойка ҳа.
двойка ё двойка. Нархошон 135 сомон. двойка будай духтарако 135 сомон. Айтагиш футболкача дорад чизе налямки бошад. Налямки будай духтарако бад рубашка хулоса. Нархошон дастрас бад тигриё чандай? Тигриё 140 сомон. Тигриёшам двойка ки одиночка? Одиночка. Одиночка будай 140 сомон духтаро. Халаскон двойка. Ёш чанди? Ёшам нарха. 135 сомон. Ин духтарако зебро будай 4 та ранг дошта 135 сомон. Ани ёра ин модело чанд яма истар бузарам? 140 сомон. Ин духтарако хушру барои одамое ки дар офисо кор мекунанд беҳад хушрӯи бор навинка 140 сомон бо нем хеле гулча дора гулчаш снимающай. Метоне вақти стирали андохтанда отдельно бишӯед отдельно даст бакрин ки гулуш накана. Свитро боло 100 сомон на боло ҳама. Ин духтаро 100 сомон свитро. Ин куртоша 140 сомон. 140 сомон нархора бо диққат гӯш кунед ҳамаша гуфтагем духтаро. Тедиё 160 сомон. 160 сомон 4 ранг дорад. Ин духтаро суроға бозори корвон аз тарафи тило бозор байни 7-8 дарвоза духтарако магазини Риад мешавад 3-ум қаторай. Подписчикои азиз, анам хеле киртои лапшара бисёр мепурсиден. Дар ҷои якай расул будай ҳамқа хушрӯак якум сортош будай духтаро да ҳама ҷо 230 сомон дар ин мағоза бошад 180 сомон 3 та ранг дорад. Ани хеле бо платьёи тигри гирбишина яма хелом. Ё чанд ян? 250 сомон. Ин духтаро 200 сомон. Барои подписчикои канали мо арзон мешуда духтарако 200 сомон. Ё полои прадои че? Ё чанд яна метуни ко? 4 расвет кадо. Платья будай. 160 сомон 4 та ранг дорад духтарако. И двойкои вандамкаги ё чанд ян? 140 сомон поло. 140. Тарафаш ҳамаш 180 сомон. Инош 240 ва ёш 180. Рубашкои боло чанд ян? Башка 140 сомон. Рубашкоям духтарако 140 сомон. Нарх наво дастрас. Аксиям рафта сидас духтарако биен аз наздик дида харидор кунед ёки заказ кунед доставка равон мекунед духтаро. Ина духтарако байни 7-8 дарвоза 3-ум қатор инҷа 3-ум қаторай духтарако. Духтарако юбка навор кунед. Ина духтарако юбкаи навор кардагимо барои шумо ҳаматон менависен ҳаррӯз. Духтаракои хушрӯ юбкаи лас аҷоибот хушрӯакан нархошон аксия шудага 180 буда 120 сомон кардаган қариб як 10-12 намуда духтаро ҳама намудош хушрӯай. Ина духтарако бинем бардовиам будай сурхи ануриам будай духтарако коричневе хулоса як дунё ранг дорад тёмни молочни 8 расветка будай сершам будай духтарако тигри бисёритон мепурзена тигри ҳаст духтаро нархоам дастрас ҷо якай расулда анаи вая духтаро микровилвет бошае чизе ҳаст материалшам хушрӯво юбкашам духчам хушрӯ ёш чанд ян? Ина 130 сомон айда расветка духтаро доставка доранд духтаракои фурӯшанда суроға бозори корвон байни 7-8 дарвоза ҷинсора бинед духтаро қахушрӯ 150 сомонӣ. Ина аҷоибот нархо бовар кунед нархои арзони бад баъд аҷи духтарако бурукои классикам доранд. Касе ки дар корхона кор мекунанд компанияда кор мекунанд имина барои ҳамнохай барои ҳама ҳаю бо ба ҳар ҳол одамое ки ё чанд сомон то чанд сомоне? 140 сомон духтарако. Ҷинсо чи? Ҷинсо 150 сомон дугои намуш. 150 сомон ҳама намуди ҷинса расветка шуда сиё сери кабуд хулоса як коричневе чанд ранг ҳаста ё нархошон дастрас. Суроғара гуфтам духтарако бозори корвон аз тарафи тило бозор байни 7-8 дарвоза 3-ум қатор ҷои акай расулай духтаро инстаграмшон авторски мондам метонен даромада фармоиш диен. Духтарои хушрӯ курткачаҳои беостин ина бинен иқа хушрӯакан качествои зур шай духтаро он чизе безебаки узбекистониш нест бори гуанжуай нархаш 110 сомон 5-6 та ранг дора ҳама рангош хушрӯай на касе дӯстдори беостина без рукавка беҳад хушрӯ нархошон 110 гуфтем доставкаам дора накай расул суроғара ҳар як публикатсияда мегӯм байни 7-8 дарвоза аз тарафи тило бозор 3-ум қатор мешавад духтарако. Касе доставка мехоҳад метавонед дар WhatsApp ё дар Instagramшон нависед духтарако.